Ассалому алейкум дӯстон, шумо дар шабакаи нокаутиҷи қарор доред ва мо дар видеоролики имруза маҳз аз куҷо тамошо кардани турнири EFC ва AMC Fight Night-а пешкаштон мекунам. Асос тарзи бепул тамошо кардани турнира. Пеш аз саршавии видеоролик ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки лайки хитона дареқ надошта бо боварии комил шатақати занед, то ки нокаут шавад. Видеоро то охирша тамошо кунед, то ки тарзи бепул тамошо кардани дастраси шумо гардад. Мо боша сар мекунем. Мерем. Рафтем. Хеле ки мо медонем аллакай имрӯз рӯзи 17 сентябр турнири калони EFC ва AMC Fight Night бахшида ба хотироти абдулманаб нурмагомедов яъне падари хабиб баргузор мегардад. Дар карди асосӣ ду ҷанговари тоҷик бародарони мову шумо Самандар ва НУРУЛЛО АЛИЕВ ҷанг мекунанд. Аз ҷанговарои мо аввал Самандар ба майдон мебурояд. Рақиби Самандар Максим Швец аз шаҳри Донецки Украина мебошад. Хотиррасон мекунам ки рекорди касбии Самандар 6-0 мебошад. Самандар дар охирон набарди худ ки рӯзи 19 март дар шаҳри Краснодар бар зидди Абдурахмон Алимагомедов ҷанг карда буд, бо қарори яковозаи доварон ғалабара ба даст овардагиай. Ҳамакнун барои Самандар дар марҳилаи вазнкашӣ сабукӣ ва дар ҷанги дар пеш истода қаҳрамон ва соҳиби камарбанди вазни 77 кг шудана орзумандем. Рақиби ӯ Максим Швец аз соли 2011 корномаи варзишии худша сар кардагиай ва то ин ҷониб 21 набард гузарондагиай ки дар 18 то 8 дастболо гардидагиай ва дар сеташ боша ғалабара аз даст додагиай. Охирон набарди худша моҳи апрели соли 2021 бар зидди Зауру Исаев гузарондагиай ва дар раунди дуюм ғалабара ба даст овардагиай. Ҷанговари дигари мо писари арзандаи миллат НУРУЛЛО АЛИЕВ бар зидди КИРИЛЛ КРЮКОВ дар карди асосии турнири EFC ва AMC баромад мекунад. ин турнир айгуҷо бепул тамошо кардан мумкин аст. худи турнир соати 18:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 20:00 оғоз мегардад. шабакаи матчбаес аз соати 18:00 пахши мустақима пешкаш мекунад. дар шабакаи матч ТВ бошад танҳо карди асосӣ яъне соати 21:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 23:00 пешкаши тамошобинон ба таври мустақим яъне прямой эфир пешкаш мегардад. силкаҳои ҳарду шабакаҳоро ва дигар силкаҳои бепул тамошо кардани турнири EFC ва AMC-ра аз телеграм канали нокаутиҷи дастрас кардан метонед. силкаи телеграм дар комментария закрепит шуда. ҳамчунин дӯстон шумо метонед ҷанги Самандар ва Нуруллоро ба таври мустақим аз инстаграми мо тамошо кунед. барои худи ҳозир ба инстаграми мо обуна шидана фаромӯш накунед. силка инстаграм дар описанияи видеоролик. хуб дӯстон, ин буд нашри навбатии мо оиди аз куҷо ва чӣ тавр бепул тамошо кардани турнири EFC ва AMC Fight Night. ба шабакаи мо обуна шудан, лайку зангулачаро нокаут кардана фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза хабарҳои нави ММА-ро мо пешкаши шумо мекунем. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардем. то видеоролики навбатӣ, хайр. Ay tojikiso, hamadan salo, mardo iloi, bachoi toji. Ay tojikiso,